دندون درد میکنه، دندون درد کنه ازو میکشه. دندون درد کش داره. چه درد بدی. برادران عزیز، اگر دندون شما هم درد کند، عذاب داشته باشید، غم داشته باشید، پس با این نمرهایی که ما در بالای اکران میمونم شما زنگ زنید. برادرمون توجیکایت زوبنوی در شهر یکاترینبورگ در چهارم آشیانه ترگوی کمپلکس تاگانس کریات در офис пештараи ма кор кардестед. марҳамат бародарони азиз, олимҷон аз тоҷикистон барои дарди шумо давом ёбад иншоаллоҳ. дӯстони азиз, вақте ки дандонтон дард кунад, албатта ягон повреждение доштагист, ягон азоб доштагистен шумо. аз ҳамин сабаб олимҷон ба шумо метавонад кӯмак кунад ва шумо гӯед ки аз номи канали Самбой ТВ Екатеринбург ё ки аз YouTube ба шумо 50% неву 500 рубл скидка мекунад. пеш аз оне ки ба шумо скидка кунад, шумо аввал гап занон кунед, дандонтон соз шавад, баъд гап занед ки 500 рубл скидка аз номи канали Самбой ТВ Екатеринбург. дӯстони азиз, ин визиткаро ман дар ҳамин ҷо мемонам. номерои телефонша марҳамат ба пуррагӣ занг занед, фаҳмед, ҳар рӯз дар кор ҳастад, рӯзои выходноиашро ахираш фаҳмем. дандонотон лечение мекунад, сафед мекунад, дандоноша сангоша мечина, пломба мезана, нервиша мекиша и так далее. Так что бародарони азиз, ягон хизматши алоқа да бироед. номери мо 082 61 55. то боздид. салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. агар дандони шумо дард кунад, аптека раин ка дору бигирем, ғамтон зиёд дард кунад, фикр накунед ки ба як доруи аптека шумо соз мешавед. не, вақте ки дандонтон дард мекунад, яъне ягон повреждение дора, ягон гап шидагие дар дандонтон. ба ҳамин хотир визиткаи бародаре ки дар ин ҷо номерҳоашо дидестем, дар шаҳри Екатеринбург дар Таганск крият дар сеюм чорум ошона, дар чорум ошона офиси ки ма буд, дар мо офис кор кардестад. Таганск крият, торговый комплекс Таганск крият, чорум ошона. марҳамат бироед, дандонтона соз кунед. ин зубной бачаи тоҷикай, бачаи хунонай, бачаи мефаҳмидагиай, ба нархи арзон. албатта дандони шуморо лечение мекунам, сангои дандонтона мечинам. агар санг дошта боша, дандонтона намечинам, сангоша мечинам, какоша сафед мекунам. хай бо бародаро вақти соатиш бия мерем, обязательно бо ҳамон офисша наворбардорӣ мекунем, ба шумо нишон метиҳем. баъд дандонсозкуниша бовар кунед. ман худам дандонман дар ҳамон ҷо рафтам, пломба кардагим, нервиша киштагим, сангоша оли тоза накардам. агар шумо биред дандонотон соз кунед, вай баъд сангои дандони маро бепул тоза мекунед. кадоме ки занг зад ба ин номерҳо, марҳамат гап занед ки аз канали Самбой ё аз YouTube гӯед, тамом. бародармон 500 рубл абишаю скидка мекунад. 500 рубл. дандонотон аввал соз кунед, буд кунед, ба бугӯ ки ака 500 рубл скидка ҳам бародар аз YouTube гуфта буд. 500 рубл скидкатон мекунад.